салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро якта срочна хонаи фурӯшӣ ҳастай. 8 сотик замин дорад, 4 дар хона. хона бародаро беремонтанд. Дар тиреза веран часпондагӣ, светош монтаж кардагӣ, потолокшам гирифтагӣ, мақсад шикатул кардагӣ нестанд. об свет ҳастай. Свет бародаро дар хона ҳастай, наздикишда обам ҳастай. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 140 000 сомон мега. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хонахари аниқ боша мега савдоро мешавад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби хона дастрас кунед. рақамҳои расчада бародаро ватсапанд, дора метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро мошини фурӯшӣ ҳастед. Opel Vectra, солаш 95 сол, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бародаро хубай. мошин нав матоъ кардагӣ, хаддавӯишам навай, 4 та баллонаш 50%, ҳуҷҷатош то моҳи январа. краскаш камтар безибтара бародаро барои краска тайёр кардагӣ, краскашам ҳастай, фақат нозадаи краскаш. кузоваш камтар дига кор дора, ба ҳамин хотир арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нақша 16 000 сомон мега. хайдори аниқ боша савдо ҳам мешавад бародаро. марҳамат бародароне ки хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда ватсапам ҳастай, муроҷиат кунед, маълумотҳои иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Nissan Maxima, солаш 2004, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 3, коробкаш механикай. мошин бародаро мотор камтар овоз пайдо кардагӣ, дигар ягон камбудӣ надорад, ба ҳамин хотир арзон карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 та мега, бо савдо ҳам дорад. бародароне ки хайдор ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки тикоп пурсидагӣ будед, якта ёфтагим, солаш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов хечбек, объем 08, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин бародаро. чиқаре ки мебинед, мошин тоза, мотор, коробка, хаддавӯишам созай, нахадоед, ҷош завадид мешавад, мегирӣ ҳай мекунед. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нақша 14 та мега. мошинхари аниқ боша биё ай пешбина савдо мекунем мега. касоне ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин боша бародаро Mercedes Benz C-Class, солаш 94 сол, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ соза бародаро. чиқаре ки мебинед, мошин тоза, мотор, коробка, хаддавӯишам созай, люк дора, ҳама 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 33 000 сомон мега. мошинхари аниқ боша биё ай пешбина мега, савдоро мешавад.
касоне ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародарон ки мусофирсаги будед, солаш 96 сол. Созишвориш дизел, кузов внедорожный, объём 2.5, коробкаш механик, ҳолаташ 100%. Бародаро, мошин ҳамаш 100% кор мекунад. Мато, коробка, ходову шам, созай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Наша 38 мега бо савдо мешавад. Бародарон ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин бод якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтани ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Хайр то наварҳои оянда.